аз синфи 5 эътиборан мактаббачагони Қазоқистон ба омӯзиши курси ватанпарастӣ ва салоҳиятҳои ҷаҳонӣ шурӯъ мекунанд. Дар ин бора президенти Академияи миллии маорифи ба номи Ибрай Олтинсарин Мадина Тинибоева хабар дод. Хабар медиҳад Тангри Ньюс КЗ. ба гуфтаи президенти Академияи таҳсилот, курси мазкур ба рушди малакаҳои донишҷӯён дар пажӯҳиш, таҳлил, ҳамкорӣ ва муошират нигаронида шудааст. Яке аз вижагиҳои раванди таълими соли таҳсилӣ дар пешистода ҷорӣ намудани курси ватанпарастӣ ва салоҳиятҳои ҷаҳонӣ дар синфҳои 5-11 мебошад. Академия лоиҳаро барои дида баромадан ба марказҳои методии вилоят фиристод. Аллакай дар сайт ҷойгир кардам. пас аз тасдиқи баъзе санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба ташкили раванди таълими тағйиротии ниҳоӣ ворид карда шуда, мактуб ба мактабҳо ирсол карда мешавад, гуфт Тинибоева. бояд гуфт ки ҳаводиси моҳи январ дар Қазоқистон ки режими токаевро мардум қариб сарнагун карданд, дар сиёсати дохилии Қазоқистон ислоҳоти зиёде ворид кард. пас аз он ки дахолати низоми Русия режимро аз дасти мардум наҷот дод, мақомот маҷбур шуданд ки қарорҳои зиёди популистӣ қабул кунанд. дар баробари ин мақомот аз ин ҳодиса хулосаҳои дигар низ бароварданд, аз ҷумла зарурати баланд бардоштани дараҷаи ташвиқоти давлатӣ дар мактабҳо. Конституционная реформа вызвала широкий отклик в обществе. Все ее положения направлены не на увеличение привилегий и полномочий президента,